вазн иваз карда мешавад ва бонувони вазни ба изофаи 70 килограмм рақобатҳои аввалини худро дар ин рӯзи нерӯсанҷиҳо доир мекунанд. сараввал ду бонуе ки баҳри роҳ ёфтанд ба марҳилаҳои баъдӣ талош мекунанд. ин паҳлавони бразилия Сара Микаэле бо яктаки сафед аст ва рақиби ӯ бошад Фатиме Бармаки аз Эрон. ба майдон ҳозир шуданд бо яктаки сабз. бонуи эронӣ нарнамоӣ мекунад рақобати онҳоро. довар аз кишвари Туркманистон Мурад Қурбанов ҳакамӣ карда истодааст. албатта дар вазни ба изофаи 70 кило ду намояндаи Тоҷикистон ҳам ҳунарнамоӣ мекунанд. Холова Сабрина ва Мавлуда Одинаева ки дар рақобатҳои баъдӣ ҳатман мо шоҳиди ҳунарнамоии онҳо мешавем. ҳар ду талош карда истоданд. албатта вазнгарон аст. ва эҳтиёткорона мубориза мебаранд. як ҳаракатро Микаэле намояндаи Бразилия анҷом дод, вале бенатиҷа аст. ҳаракатҳои ӯ пойзаниҳои Фатима Бармакиро ҳам мушоҳида мекунем, ки танҳо ҳаракати анҷом додаи ин ҷуфт бо кашмакашиҳо дар баробари якдигар анҷом ёфта истодааст. огоҳӣ ба хотири нодуруст ҳаракат кардан барои Сара Микаэле нишон дода шуд ва аз гиребони паҳлавони бразилӣ Фатима хуб доштааст ва танҳо ҳаракат ва ба қавли дигар анҷом додани усул намерасад. кӯшишҳои бонуи эронӣ ва ин ҷо мураббии ӯ ё шояд ҳамдастаи ӯ аст, ки барои Фатима маслиҳат медиҳад. огоҳии дуюм акнун барои Микаэле ин танбеҳ аст. боз ҳаракат мекунад бонуи бразилӣ.
دقیقه آخری قوزمویی هم پشت سر شده ایستاده است و تنها در برابر یکدیگر این چهره ها با یک قوه ایستادند که طریق انا همون امتیازهای بلندی گشتنگیری پهلو یا اینکه حلال مغلوب نشوند. کمتر از 10 ثانیه است و فاطمه برمکی از لحاظی که رقیبش تنبیه دارد پیش صفی را در اختیار گرفته است. وقت به انجام می رسد و طریق یک تنبیه که پهلوان برزیلی دارد بانوی ایرانی غالب می شود. استادان صاحب تجربه گشتنگیری را هم در نشست جای ها مشاهده میکنیم که بهر دستگیری پهلوانان آمدند و آنها را در هر نیروسنجی دستگیری میکنند. دو بانوی دیگر در وزن به اضافه 70 کیلو یلینا کیبادزه از گرجستان با یک تک سفید است و رقیبی او باشد لوج لاورن با یک تک سبز از فرانسه. نیروسنجی را آغاز میکنند و سراول بانوی فرانسوی از گریبان رقیب خوب داشته است و کوششش بهر انجام دادنی اصولهای گشتنگیری کوشش کرده ایستاده است که یک حرکت یا به قول دیگر بهر به دست آوردن امتیاز پرتافتی را انجام بدهد. بانوی فرانسوی یک حرکت از جانب یلینا کیبادزه بود. به خاطر آنکه وزنگران است این بانوان کماندر کم پرتافت‌ها را انجام می‌دهند. در رقابت اولینه که بانوان برزیلی با ایرانی داشتند این چیز را ما شاهد گشتیم و کیبادزه هم کوشش میکند که رقیب را از میدان بیرون کند.
дигар бора боз наздик мешаванд. Лодж Лаурен бо Елена Кибадзе. бонуи гурҷистонӣ ҳарчанд мехоҳад сари зону нишаста як ҳаракат ё ин ки баҳри ба даст овардани имтиёз кӯшишҳоро ба анҷом расонад, вале аз лиҳози он ки рақиб ҳам вазнаш гарон аст ва кӯшишҳояш хуб аст, наметавонад ки ҳаракатҳои дар ихтиёр гирифтаашро то ба охир анҷом бидиҳад. каме осеб мебардорад бонуи фаронсавӣ ва баъд аз чанд лаҳза онҳо боз рақобатро идома медиҳанд. яке аз мухлисони ашадии гӯштини миллии гӯштингирӣ бобои маҳмадиро дар нишаст ҷойҳо мушоҳида намудем ки дар баробари дигар мухлисон ба толор омадааст ва баҳри дастгирии паҳлавонони тоҷикистон онҳоро дастгирӣ мекунад. ҳаракати Лаурен инҷо хуб буд, вале то ба охир усули пешакардааш ба анҷом нарасид. огоҳӣ ба хотири камкорӣ барои бонуи фаронсавӣ нишон дода шудааст ва баъд аз нишон додани огоҳӣ кӯшишҳои Лодж Лаурен зиёд гардид дар баробари рақиб. Кибадзе ҳам новобаста аз вазни гарон доштанаш ҳаракатҳояш хуб аст. имтиёзи бадан барои паҳлавони фаронса. бонуи гурҷӣ ҳам дар сонияҳои поёнии вақт талош дорад ки имтиёзи аз даст додаашро ҷуброн бикунад, чунки дар сурати ба анҷом расидани вақт бо як имтиёзи бадан бонуи фаронсавӣ ғолиб мешавад ва Кибадзе ҳам ба осонӣ тан доданӣ нест. аз камарбанди рақиб хуб доштааст паҳлавони гурҷӣ. ҳаракатро ҳам хуб анҷом дод. огоҳии дуюм барои бонуи фаронсавӣ акнун танбеҳ мешавад, вале
новобаста аст танбеҳи доштааш ӯ имтиёзи бадан дорад. сонияҳои поёнии вақт. ҳарду хаста гардиданд. то ба охир муборизаи ҳарду хуб буд дар баробари якдигар. 4 сонияи дигар вақт боқист. ҳамин тавр вақти нерӯсанҷӣ ба поён мерасад миёни ин ду бонуи сангин вазн ва довар ҳам ишора мекунад ки ҳаракати охирине ки Елена Кибадзе дошт онро якбор тафтиш намоянд. ана ҳамин ҳаракати охирине ки бонуи гурҷӣ анҷом дод дар сурате ки имтиёзи бадан барои Кибадзе нишон дода шавад, ӯ ғолиб мешавад, зеро ки рақиб танбеҳ дорад. интизорӣ мекашанд ки чӣ хулоса мебароранд доварон ва ишора карда шуд ки вақт хотима ёфтааст ва Лодж Лаурен бонуи фаронсавӣ дар ин давр ғолиб омад ва ба марҳилаи дигар меравад. дар баробари мардон бонувон ҳам бо либосҳои миллии тоҷикӣ баҳри истиқбол аз аввалин чемпионати ҷаҳон оид ба куштингирӣ ба толор омаданд ва нерӯсанҷии ду бонуи сангинвазни дигар намояндаи кишвари Русия Олга Артушина бо яктаки сафед ва рақиби ӯ бошад Даниэл Бат аз Британияи Кабир бо яктаки сабз. ворidi майдон шуданд. рақобати онҳоро довари ҷавон аз Тоҷикистон ҳакамӣ карда истодааст дар лаҳзаҳои аввали нерӯсанҷӣ. як ҳаракат аз ҷониби Артушина анҷом дода шуд ва боз ҳаракати бонуи британияи Кабиро ҳам дидем ки мехост тариқи анамон сари зону нишаста партофта анҷом додан.
ҳаракатро созмон дод. нерӯсанҷӣ идома меёбад ва ҳаракати охирине ки бонуи Русия анҷом дод аз ҷониби доварони кунҷӣ. имтиёзи ва чӣ гуна партофти ҷолибу диданиро Олга Артушина анҷом дод ва бисёр як партофти зеборо миёни бонувони сангинвазн мушоҳида намудем ва фикр мекунам ки ин аввалин партофти зебо дар нерӯсанҷиҳои имрӯз ҳам миёни мардон ва ҳам миёни бонувон ба ҳисоб меравад. бубинед ки чӣ гуна ҳаракати хубро анҷом дод ва тавонист ки рақибро душона замин биёрад. садои баланди мухлисонро мушоҳида мекунем ки барои пирӯзӣ аз истиқболи паҳлавони Тоҷикистон Раҳматуллобек Фарҳодов буд. дар гилеми дигар як ҳаракати ҷолибу дидании ӯ. дида шуд ки аҳли Толор ҳама ба по хестанд ва ба хотири ҳаракати ҷолиби ӯ, партофти зебои ӯ каф мекубанд ва ҳама ӯро дастгирӣ мекунанд. доварони рӯи гилеми васт карда мешавад ва паҳлавони Тоҷикистон бонуи сангин вазн Сабрина Холова бо бонуи Узбекистон Покизахон Камолдинова вориди майдон мешаванд. чеҳраи Қоимшукроновро ҳам инҷо мушоҳида мекунем ки барои нерӯсанҷӣ кардан дар гилеми дигар омодагӣ мегирад. сараввал Сабрина Холова вориди майдон гашт бо яктаки сафед ва рақиби ӯ бошад бо яктаки сабз Покизахон Камолдинова. ҳарду дастфишорӣ мекунанд ва сабқат миёни ҳарду оғоз мешавад. кӯшишҳоу ҳаракатҳо аз ҷониби Сабрина сараввал оғоз шуд ва аксулҳамлае ки Покизахон анҷом дод барояш имтиёзи паҳлу баҳогузорӣ карданд ва Сабрина бояд муборизаро эҳтиёткорона анҷом бидиҳад ва аз лаҳзаҳои хуби ба миён омада бояд партофт анҷом бидиҳад ки аз имтиёзи аз даст рафта ҷуброн мекунад. ва боз Камолидинова мехост ки усул анҷом бидиҳад ва ба хотири нодуруст ҳаракат кардани Сабрина барояш огоҳӣ ҳам нишон дод довари марказ. ва инҷо боз як ҳаракати дигар аз ҷониби Покизахон бонуи ӯзбекистонӣ буд ки
имтиёзи бадан баҳогузорӣ карда шуд. ҳаракатҳои Сабринаро инҷо акнун мо мушоҳида мекунем, ки мехоҳад бо анамон имтиёзи баланди ҳалол корро ба анҷом расонад. Новобаста аз пешрафии рақиб кӯшишҳои Сабринаро дида истодаем, ки хуб ба чашм мерасад. албатта паҳлавони Узбекистон таҷрибаи хуб дорад дар чунин мусобиқаҳо. огоҳии дуюм барои Сабрина ин танбеҳ аст. албатта аз гӯштини кураш дар Узбекистон инҷо кор ба анҷом мерасад барои Сабрина Холова. ва як ҳаракати хубро Покизахона анҷом дод ва бо имтиёзи ҳалол дар дақиқаи дуюми нерусанҷӣ корро ба анҷом расонид ва ғолибиятро ба даст овард. Сабрина то ба охир талош кард, кӯшиш намуд, ки ҳаракати хубро ё ин ки анамон ҳунарнамоии зеборо барои мухлисон нишон бидиҳад, вале анамон таҷрибаи каме дошта ва иштирок дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ барои ӯ муяссар нашуд, ки дар баробари ин чеҳраи муваффақи куштини кураш бонуи Узбекистон ғолиб шавад. бонуи ҷумҳурии мардуми чин Жоу Юнжи бо яктаки сафед ва Малдир Нурланбек аз Қазоқистон бо яктаки сабз рақобатро оғоз намуданд. дар лаҳзаҳои аввали нерусанҷӣ як кӯшиши хуби бонуи чиниро мо мушоҳида намудем. маълум аст, ки нисбат ба бонуи қазоқ маҳорату ҳунари бонуи чин хубтару беҳтар аст. ва камкорӣ байнобат гирифта мешавад ва барои Нурланбек
огоҳӣ нишон дода шуд ва имтиёзи баданро ҳам юнжи соҳиб мешавад. ҳаракатҳои юнжи беҳтару хубтар аст ва ҳамин тавр аз маркази майдон Нурланбек ҳам берун шуд ва довар ишора кард ки аз маркази майдон нерӯсанҷиро идома диҳанд. ин рақобати охирин дар марҳилаи ҳаштшагниҳоӣ вазни ба изофаи 70 килограмм миёни бонувон ба ҳисоб меравад ва юнжи пешсафиро дар ихтиёр гирифтааст бо як имтиёзи бадан ва Нурланбек бошад танбеҳ дорад. барои бонуи қазоқ ҳеҷ имконияте намедиҳад юнжи ва довари эронӣ доварони кунҷиро назди худ таклиф мекунад ва атрофи ҳунарнамоӣ бонуи қазоқ атрофи огоҳии сеюм ки танбеҳ дорад ва огоҳии сеюм барои ӯ хориҷ аст. бале огоҳӣ, танбеҳ ва хориҷ ғолибият насиби Жоу Юнжи мешавад. ӯ ба марҳилаи баъдӣ меравад ва Нурланбек малдир бошад аз ҳаққи иштирок дар идомаи нерӯсанҷиҳо маҳрум мешавад. аворҳои такрориро таваҷҷӯҳ мекунем ки кӯчактарин имкониятро барои рақиб намедиҳад бонуи чинӣ. аниқтараш якчорфинал мазарат. вазн тағйир меёбад дӯстон, вазни ҷамъи 70 кило акнун варзишгарон рӯи гилем меоянд. паҳлавон аз кишвари Ирон сӯи гилем қадам мезанад ва дар рӯбарӯи ӯ паҳлавон духтар аз кишвари Сингапур Чанг Ҷинг Ҳул. фотима бармакӣ аз кишвари Ирон ба мо муаррифӣ мешавад аз ҷониби довари марказӣ аз Туркманистон Мурод Қурбонов. хуб, рақобат оғоз гардид, мутаваҷҷеҳ мешавем. зӯрозмоӣ миёни варзишгарбонувони вазни сангин аниқтараш ҷамъи 70 кило барпо мешавад. ин зебо буд. ин ҳолат диданӣ ва муҷалло арзёбӣ карда мешавад. фотима бармакӣ паҳлавон бону аз кишвари Ирон дар сонияҳои аввали нерӯсанҷӣ бар рақиб зур омад. беҳтарин партофт ва иҷроиши амали саривақтӣ аз ҷониби ӯ дида шуд ва зафар ёфт. даври нимфинал рафт варзишгарбонуи иронӣ. дар даври аввал ӯ бо
намояндаи кишвари Бразилия рақобат карда буд. ин навбат Сингапуриро аз садди роҳ канор гузошт. акнун барои ному нишон меравад. издиҳоми хеле зиёди мухлисон, ҳаводорон ва роғибони гӯштингирӣ ба назар мерасанд дар нишастҷойҳо ва нафарони ошноро низ мебинем. мо мураббиёни шоиста, варзишгарони собиқ ва инчунин наврасону пирони рӯзгордида дар нишастҷойҳои толор бо як садо ва бо ҳисси баланди миллӣ ҳар як варзишгари худиро дастгирӣ мекунанд. фазои тантанавист ва албатта идди ҳақиқии ҷудо дар макони баргузории аввалин қаҳрамонии ҷаҳони гӯштингирӣ баръало эҳсос мешавад. довари марказ аз кишвари мо, варзишгарбону аз Франсия ва аз Русияро муаррифӣ мекунад барои ҳозирин ва рақобат оғоз гардид. Ольга Артёшина дар рақобати аввал варзишгарбонии британиро шикаст дод. ин гулдухтари кишвари Русия ва дар ин навбат акнун рӯбарӯяш паҳлавон духтар аз кишвари Фаронса истодааст. боз як имтиҳони мураккаб барои ӯ. паҳлӯ кор кард. аҳсану офарин ба ҳунари ин гулдухтар ки дар рақобати қаблияш низ ҳамин гуна фаъол буд. ду дафъа дар ин рақобат фаъолии ӯро дидем ва ин навбат акнун ӯ сазовори имтиёз мегардад. мавқеият аз самти дигар. боз паҳлӯ ва ҳалол. ду паҳлӯ баробар ба имтиёзи ҳалол аст ва ин пирӯзӣ насиби Ольга Артёшина аст. ӯ дар даври навбатӣ бо намояндаи кишвари Эрон, гулдухтаре ки чанде пеш аниқтараш рақобати қаблӣ зафар ёфта буд. саҳнаи такрорӣ аз лаҳазоти ҷолибу ҷаззобу дидании ин нерӯсанҷӣ ба мо нишон медиҳад. шуру шавқи мухлисон аланга мезанад, боз ҳам зиёд мешавад ва ҳамагӣ бо садои буланд, бо иштиёқи хеле фаровон назар меандозанд ба зурозмоиҳои ҳар як паҳлавон, ба вижа варзишгарони худӣ ки имрӯз ҳам хеле фаъол ҳастанд. рӯзи қабл мо аниқтараш дар рӯзи аввали қаҳрамонии ҷаҳон се нишони тиллоро ҳифз кардем, дар ватан боқӣ монд. се вазни мардҳо ки дирӯз барпо шуда буд. муллораҷаб халифаев вазни то 65ро соҳиб шуд. шакармаҳмад мирмаҳмадов дар вазни ҷамъи 95 зафар ёфт.
ва Масъуди Аҳмадзод дар вазни то 71 кило дирӯз қаҳрамонӣ карда буд ва имрӯз акнун дар пайи ҳамин мақсад, яъне ба даст овардани нишонаҳои тиллои аввалин қаҳрамонии ҷаҳон ҳастанд варзишгарони мо ва мо албатта итминон дорем. хуб, ҷуфти дигар дар вазни ҷамъи 70 кило ба гилеми нерӯсанҷӣ омаданд. яке аз Филиппин, дигаре аз Узбекистон. Сю Сидней, гулдухтари филиппинӣ бо яктаки сафед рақиби ӯ бошад Покизахон Камолиддинова аст аз кишвари Узбекистон. хуб, кӯшиши навбатӣ аз ҷониби Покизахон ҳаллуки мобайнро нишон гирифт. аз гиребони рақиб хеле қавӣ доштааст. албатта мавқеияти бисёр олист, вале филиппинӣ низ инҷо яко як по пеш мебарад. намегузорад ки албатта нишони рақиб ба мақсад наздик шавад, ба муваффақият аниқтараш наздик шавад. хуб, варзишгарон канда шуданд, дигар бора ба ҳам омаданд ва акнун гулдухтари филиппинӣ ба ҳамла меравад. боз ҳам аз пушти гиребони рақиб мегирад Покизахон. вазн ки ҷамъ аст, изофавӣ аст, ба ҳамин хотир дигаргунӣ дар вазн ҳам дида мешавад. аниқтараш варзишгарбонуи филиппинӣ вазнинтар менамояд. ба ҳар сурат имтиёзи бадан ҳаст барои Покизахон. ва акнун гулдухтари филиппинӣ нафас мебарорад, ангеза мегирад. аниқтараш худро ангеза медиҳад ва ҳоло акнун вазъ каме мураккаб аст барояш. боз ҳам Покизахон бартарӣ нишон медиҳад. имтиёзи бадан дида шуд, вале аз ҷониби довари кунҷӣ низ ин ҳолат гӯем ки ишора шуд ба довари марказ, вале қаблтар аз он ҳолати нодуруст гирифтани Остин ба назар расид ва ба ҳамин тартиб ҳоло танҳо огоҳӣ арзёбӣ мекунад довари марказ. хуб, рақобат суръаташ поинтар шуд, ҷараёнаш аниқтараш кам шуд ва барои камфаъолӣ ба филиппинӣ низ огоҳӣ бахшида мешавад аз ҷониби довар. акнун Сю Сидней дар ин ҳолат як кӯшиши худро дар баробари рақиб нишон дод ва идома ҳоло ҳам серталош аз ҷониби ҳарду паҳлавон аст. Покизахон аз ҳаллуки дохил истифода мекунад, вале барояш каме мураккабтар аст. хуш, боз ҳам ҳамон усул аз ҷониби Ҳилолахон ва боз ҳам рақибро ба замин меҳояд.
5 имтиёзи бадан баробар ба паҳлӯ мешавад. Агар 3 имтиёзи бадани дигарро Ҳилуллахон кор кунад, метавонад ки пирӯз бишавад, чун як паҳлӯ дорад. Маъзарат, паҳлӯ нест. Як паҳлӯ мегирад ва ба ҳар сурат хоҳ он шумораро пур кунад, хоҳ ба ҳамин ду бадан иктифо кунаду аллакай пирӯз дониста мешавад. Танҳо бояд рақобатро ҳамин гуна ҷараён бидиҳаду бас. камтарин сонияҳо то интиҳои вақт боқӣ мондааст. акнун гулдухтари филиппиниро бубинед, хаста вонамуд мешавад ва ин албатта гувоҳ аз он аст ки дигар ӯ мадори хуби гӯштингирӣ надорад. 6 5 4 3 2 1 ва ба ҳамин тамом. хуб, ин рақобат низ акнун маълум аст. пирӯз Покизахон Камолдинова аст. хуб, Покизахон роҳ сӯи даври дигар мегирад. Аниқтараш роҳ сӯи нимфинал. дар нимфинал ӯро ғолиби ҷуфти Жоу Юнчи ва Мавлуда Одинаева рақиб хоҳанд буд. хуб, саҳнаи такрорӣ аз ҷониби коргардони мо. аз пушти пой як ҳолати хубро ҳам мебинем аз ҷониби варзишгарбонои филиппинӣ, вале қувваву мадор онҷо нақши муҳим мебозад. бибинед, мувозинаташ гум шудааст. хуб, амалкард хилофи амал шуд. раиси федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон ва раиси кумитаи кору ҷавонон варзиши надзори ҳукумати Тоҷикистон алон рӯи экранҳои мо ҳастанд. ва акнун дӯстони азиз, чӣ гунае ки ба гӯши шумо низ расид, варзишгарбонуи мо Мавлуда Одинаева ба гилем наздик мешавад ва рақиби ӯ Жоу Юнчи аст. Мавлуда барои ин рақобат хеле омодагиҳо гирифт ва албатта ки марҳилаҳои интихобиро низ гузашт. дар хуҷанд низ дар мусобиқаи интихобӣ дар мусобиқаи ҷоми вилояти Суғд пирӯз шуд ва роҳхат гирифт ба қаҳрамонии ҷаҳон. ҳоло интизор мешавем ки довари марказӣ аз кишвари Ирон ҳардуро муаррифӣ кунанд. ва акнун оғоз шуд рақобат. мутаваҷҷеҳ мешавем дӯстони гиромӣ, хеле нерӯсанҷии мураккаб барои Мавлуда Одинаева аст, чун вазнро бубинед ки хеле эҳсос мешавад дар ин ҷо бартарии варзишгарбонуи чинӣ аз лиҳози албатта вазн. хуб, кашмакашиҳо дар маркази майдон аз сӯи ҳарду паҳлавон. кӯшишу ғайрат низ бештар дида мешавад. дар ҳоли ҳозир Мавлуда Одинаева бештар дифоъ мекунад ва тоби кори рақиб меҷӯяд.
пуштигиребонро мустаҳкам доштааст Жоу Юнчи. аз остин нист бисёр мураккаб мавқеъ гирифтааст. на шояд Мавлуда каме рақибро хаста кунад ва баъдан метавонад ки озод ин гиреҳи бастаро кушода кунад. дастгириҳо низ аз сӯи тамошобинон хеле баръало эҳсос мешавад. Саъди Исмоилов низ бо нағораи худ ҳамагиро ба мухлисӣ даъват дорад. машварат мегирад аз маслиҳат мегирад аниқтараш аз сӯи мураббии худ Мавлуда Одинаева. ҳамдастаҳои ӯ низ намоёнанд. имтиёзи баъдан арзёбӣ мегардад ба варзишгар бонуи чинӣ. аз нишастҷойҳо ҳам мураббӣ, ҳам Шоҳида Қаландарова, ҳам Шукрона низ ӯро дастгирӣ доранд. ҳоло Мавлуда дар ин рақобат ақибнишин аст. ба оҳистагӣ лаҳзае фаро мерасад ки Мавлуда бояд серҳаракат бошад ва талошро зиёдтар кунад, чун вақт камтар мондааст. 1 дақиқаи ки дигар боқӣ мондааст ба мисли як лаҳза мегузарад. аз ин лиҳоз ба оҳистагӣ бояд таваккал карда пеш биравад. дигар варзишгарбонуи чинӣ беҳаракат мондааст. танҳо фосила мегираду бас. ҷо огоҳӣ нишон медиҳад ба варзишгарбонуи чинӣ. ин танбеҳ аст акнун. вақт хеле кам мондааст. хуб, чуноне мегуфтем он 1 дақиқае ки боқӣ монда буд хеле зуд сипарӣ мешавад ва ҳамин гуна ҳам шуд. 3 сонияи охир то интиҳои ин набард. имтиёзи дигар барои Жоу Юнчи ва вақт интиҳо ёфт варзишгарбонуи чинӣ дар ин рақобат зафар ёфт. Мавлуда Одинаева дар набарди аввал мувоҷеҳ ба бохт гардид. даври аввал озод буд ва дар даври дуюм бо варзишгарбонуи чинӣ
рақобат кард. ва варзишгар бунуи чинӣ албатта чун иттилоъ гирифтем ӯ чемпиони бозиҳои осиёӣ аз риштаи кураш маҳсуб мешавад. бозиҳои осиёи Ҳанҷоу соли қабл. рақобати нимниҳоии вазни бонувони сангинвазн. рақобати аввалин оғоз мешавад. Олга Артушина бонуи кишвари Русия бо яктаки сабз вориди майдон гаштааст ва рақиби ӯ бошад аз ҷумҳурии исломии Эрон Фатиме Бармакӣ. нерӯсанҷиро оғоз мекунанд то расидан ба ин марҳила. ҳар ду ҳунарнамои шоистаро нишон доданд. дар баробари оғоз кардани нерӯсанҷӣ мураббиёни ҳар ду чеҳра ба мо ҳам нишон дода шуд ки аз оғози хӯозмоӣ барои шогирдонашон маслиҳатҳо медиҳанд. кӯшишҳои Олга нисбат ба Бармакӣ бештару беҳтар аст. Олга ҳам як каме аз пояш осеб бардоштааст ва ишора мекунад ки ӯ нерӯсанҷиро идома дода метавонад. дигар бора як ҳаракати Олга ва бадан баҳогузорӣ карда шуд. бубинед ки дар ду рақобати охирине ки паҳлавонон дар Ингилем доир мекунанд, мураббиён паҳлу ба паҳлу дар канори якдигар барои шогирдон маслиҳатҳо медиҳанд. аллакай бо як имтиёзи бадан Олга Артушина пешсафиро дар ихтиёр гирифтааст ва Фатима Бармакӣ ҳам кӯшиш карда истодааст ки соҳиби имтиёз шавад.
ба назар мерасад ки бонуи эронӣ нисбат ба Олга вазнаш гаронтар аст, вале навобаста аз он ки аз ҷиҳати қадуқомат ва вазни доштааш Фатима бартарӣ дорад. Олга пешсафиро дар ихтиёр гирифтааст. як ҳаракати дигари Олга ки рақиб аз ҳаракатҳои ӯ канораҷӯӣ мекунад. бисёр як ҳаракати ҷолибу дидани Олга Артушина паҳлӯ баҳогузорӣ карда шуд ва фикр мекунам ки атрофи ин ҳаракати анҷом додаи ӯ доварон наворҳои такрориро бале таваҷҷӯҳ мекунанд. фикр мекунам ки он ҷо ҳалол буд. наворҳои такрориро бубинед ки чӣ гуна олӣ ҳаракат кард Олга Артушина. лаҳзае ки ҳаракати даруниро Олга дар сатҳи бисёр олӣ анҷом дод ва тавонист ки имтиёзи паҳлӯро соҳиб шавад. паҳлӯ баҳогузорӣ карда шуд ва рақобатро идома медиҳанд. барои Фатима Бармакӣ танҳо имтиёзи ҳалол лозим аст то ки ӯ ғолиб шавад. новбаста аз он ки Олга пешсаф аст, амоно ҳаракатҳо бештар аз ҷониби ӯ сурат мегирад. дар ин вазн аз Тоҷикистон ҳам ду варзишгarbonу ҳунарнамоӣ карданд ки ҳарду дар рақобатҳои аввалинашон ба бохт рӯбарӯ гаштанд. сонияҳои поёнии вақт аст ва Олга бо як имтиёзи паҳлӯ ва як имтиёзи бадан пешсаф аст ва корро ҳамин тавр ба анҷом мерасонад. 2 сонияи дигар ва фикр мекунам ки дигар кор ба охир расид. бале, Олга Артушина ба финал меравад. ва Фатима Бармакӣ бошад нишони биринҷии сангин вазнҳоро миёни бонуон ба гардан меовезад.
عنوان وزن جمعی 70 کیلوگرم به رقابت می‌پردازند. نماینده جمهوری مردمی چین و ملی ازبکستان. پاکیزه‌خان کمالدینова با یک تکی سفید از ازبکستان بر مقابل حریفش از جمهوری مردمی چین جو جینژی هنرنمایی میکنند. این هم مرحله نیمه نهایی وزن جمع 70 کیلوگرمی بانوان است و اینجا بعد این حرکت از جانب ازبکستانی حریف هم بسیار خوب دفاع کرد در این حالت. پاکیزه‌خان کمالدینova در گوشین زودو هم در مسابقات مختلف تجربه دارد و اکنون یک قدم دیگر برای راه یافتن او تا مرحله نهایی باقی مانده است، ولی حریف هم معلوم است که از جهت وزن تفاوت دارد و اینجا بسیار هم دشوار است برای پهلوان بانوی ازبکستان. آگاهی هم میگیرد پهلوان جمهوری مردمی چین. فشاری که از جانب جو بود پهلوان بانوی چین امتیاز بدن رو هم به دست میارد. و داور هم میخواهد همین حالت رو تفتیش کند. ولی اینجا باید بدن باشد. حرکت بود از جانب پهلوان بانوی کشور چین. بدن بکار کرده می شود و اشاره می کند داور که رقابت باید ادامه یابد. کمالدینова پهلوان بانوی ازبکستانی در دور اول نماینده تاجیکستان را شکست داد. سابرینا خولова رو
баъдан намояндаи филиппинро ҳам аз садди роҳи худ берун кард ва ба ин ҷо омад. бонуи кишвари чин бошад молдир нуралбек аз қазоқистонро шикаст дод. баъдан мавлуда одинаева аз тоҷикистонро ҳам ноком сохт. акнун мебинем дар ин марҳила қарор гирифтааст. ӯ танбеҳ мегирад, вале ҳаракати паҳлавонбонуи ҷумҳурии мардумии чинро мебинем ки паҳлӯ баҳогузорӣ мешавад. ёрам ҳаракати олӣ дошт аз маркази гилем то бо охир ҳарифро фишор дод ва билохира ана ҳамин партофро ба анҷом расонид ки имтиёзи паҳлӯро ҳам соҳиб мешавад. ӯ танбеҳ гирифт, дарҳол фаъолияш бештар гардид. сониҳои ба шумор монданд, вале ҳамоно бо як паҳлӯ пешсаф аст. жи аз ҷумҳурии мардумии чин. дигар таваккал мекунад инҷо бонуи ӯзбекистонӣ, чунки дигар фурсат хеле ва хеле кам аст. ва ҳамин тар вақт ба анҷом мерасад. бинанда азиз, бонуи кишвари чин роҳи худро ба марҳилаи ниҳоӣ ҳамвор мекунад. жи ва камолдинова бошад ба гирифтани мақоми сеюм мушарраф гардид. ба ҳамин тавр бонуи чин дастболо мешавад ба марҳилаи ниҳоӣ. вазни ҷамъи 70 килограмм роҳи худро ҳамвор кард.
дар вазни 70 килограмм, ҷамъи 70 килограмм ба изофаи 70 килограмм рақобатҳо акнун шурӯъ мегарданд. дар экранҳои мову шумо аст бонуи Федератсияи Русия Олга Артёхова. Олга Артошина каме пояш мелангад, шояд лад бардошта бошад. Жун Жин Жоу аз ҷумҳурии мардумии Чин ҳарсаи ба рақобат ворид мешавад. мубориза барои медали тиллои вазни ҷамъи 70 килограмми бонувон. ҳунарнамоии хеле хуб дошт бонуи ҷумҳурии мардумии Чин. хуб ҳамин тавр Олга Артошина сафедпӯш аст ва Жунши аз ҷумҳурии мардумии Чин бо яктаки сабз рақобатро оғоз мекунанд. чале ки гуфтем ин ҳам мубориза барои медали тиллои вазни ҷамъи 70 килограмми бонувон. каме қадраш баландтар аст намояндаи ҷумҳурии мардумии Чинро ва фишор ҳам бештар мекунад бар ҷониби Олга. хоб Олга Артошина дар марҳилаи аввал намояндаи Британияи Кабир Бат Даниелро шикаст дод. баъдан намояндаи Гурҷистон Эртенеро ҳам аз садди роҳи худ берун кард. дар марҳилаи ниманиҳоӣ бошад намояндаи Бразилияро ҳам аз садди роҳаш берун кард. хуб як огоҳӣ мегирад инҷо бонуи Федератсияи Русия. маълум аст ки аз пояш лад дорад, ҷароҳат дорад ки ӯ азият медиҳад дар рафти рақобат ба Олга. боз аз ҳамон пое ки осеб дорад каме дардро эҳсос мекунад Олга, намояндаи Федератсияи Русия. аз боло дошт. акнун бонуи Чин барояш хеле мувофиқ аст. агар ҳалуки даронаро ҳамин ҳоло истифода бурда тавонад. таваҷҷӯҳ ба ҳалуки беруна аз ҷониби бонуи кишвари Чин Жоу. талошу мубориза дар маҷмӯъ дар чемпионати ҷаҳони куштингирӣ ки бори аввал буд, албатта хеле хуб дар сатҳи олӣ ҳам сурат гирифт. буданд паҳлавонони муваффақе ки аз кишварҳои мухталифи сайёра ба Тоҷикистон омаданд, ба ин мероси аҷдодии мо ошноӣ пайдо кардаанд. як садои баланд мебарорад бонуи кишвари Чин. ҳалуки берунаро ҳам хеле зебо истифода кард. вале вазни гароне ки дорад паҳлавонони Федератсияи Русия, барои бонуи Чин душвор буд партов кардан бо сари севҷӣ ё усули камарӣ.
این حالت تفتیش کرده میشد که حداقل امتیازی بدن بود یا نه. اینجا اشاره داور با ما مفهم شد. به هر حال پیروزی نصیب جونجیژو است. جمهوری مردمی چین او مدال طلا را مال خود میکند. اولگا ارتوشینا باشد از فدراسیون روسیه با گردن نقره را. این هم احترام به خاطر دستگیری مخلصان است که البته محبت مخلصان ما با همه پهلوانان خیلی زیاد است. حالت تکراری لحظه که از جانب جو جا شد. و گمانم دیگر دست کشید از ادامه رقابت با نوع فدراسیون روسیه که پایش لط داشت. همین طور بانوان وزن جمع 70 کیلوگرم این حال جایزه های خود را میگیرند. پاکیزه خان کمال‌الدینова از ازبکستان و فاطمه برمکی از ایران فاطمه برمکی از ایران و پهلوانبانوی ازبکستانی پاکیزه خان قربانова با گرفتن مدال های برنجی مشرف گردیدند. اولگا ارتوشینا از فدراسیون روسیه مدال نقره را صاحب گردید. ژاد ژونژی از جمهوری مردمی چین قهرمان جهان در نخستین چمپیونات جهان گوشتنگیری گردید. این بانوی موفق بسیار هم تلاش های عالی داشت و نمایندگان فدراسیون های گوشتنگیری کشورهای خارج اکنون مکافات ها را به غالبان تقدیم میکند، چون هر وقت دو غالب زینه سیوم $5000 آمریکایی را همچون تحفه میگیرند. $10,000 آمریکایی به نفری که مدال های نقره را اشغال کرد و $20,000 آمریکایی به بانوی کشور چین مکافات پولی تقدیم میگردد. اکنون این پیروزی، این هیجان، این شرافتی که داشت، سرود ملی جمهوری مردمی چین صدا می‌دهد. سرود ملی این کشور طنین انداز می‌گردد. Sounds the national anthem from China.
سپاس و تشکری به پایان و آن نفرانی که خیلی هم در میان گران وزنهای بانوان مهارت و هنر بالا نشان دادن و فرصت عکس برداری تاریخی است. بانوانی موفق جمهوری مردمی چین، فدراسیون روسیه، ایران و ازبکستان اسم خود را در قطار بهترین های نخستین چمپیونات جهان گوشتینگیری ثبت نمودند که البته در برابر پیروزی به آنها مکافات های ارزشمند نیز تقدیم گردید.